Салому алейкум духтарако, ҳама касо созан хубен. Бозори Корвон омадагем 11 дарвоза духтаро. Анам хели рост меравем. Тарафи дасти рост нимара аҳамияти. Ҳозир деҷа духтаро аксияи либосои наваражҷони конвертҳои бо нархҳои дастрас. Ина духтарако 11 дарвоза кати даромадем. Анам ҷа падвалай. Пеши мағозаи 10 сомона да духтарако. Аксияи бераҳмона бо дастафкош қати. Инстаграм доран, инстаграмшон мемонам. 11 кати даромадем, сразу дасти чап мегардем духтаро. Ҷа мағозаи 10 сомона ҳай. Анаку мағозаи либосои наваражҷони бо нархҳои дастрас. Рабден духтаро, ҳама намуди либосои кӯдакои навзод дар инҷо ёфта метавонем. Духтаракои хушрӯ, конвертошон духтаро ай 80 сомон сар мешавад то 250 сомона ҳама моделош ҳастай. Иёра намекушем духтарако. WhatsApp-шон да менависен, шумо да отдельно сурат мепартоям. 11 дарвоза подвал духтаро. Instagram ва WhatsApp дорам, марҳамат када видеошона бо тамошо кунем, заказ кардан хоҳед дар WhatsApp-шон нависен. Зиёда аз 15-20 намуда духтаро. Духтаракои хушрӯ, анаку 11 дарвоза публикатсия аввалда суроғара нишон дадам, ҷои апаи Сурайё ҳай, ай тарафи Чило бозор подвал. Анаи формачои навзод духтарако нархошон 5 сомонӣ бовар мекунем, нархо беҳад нархҳои дастрас. Аз 200 ё ки 300 сомон зиёд харидорӣ мекунем, баъд доставка раво мекунем. Ин эзорчошон 5 меян. Духтаракои хушрӯ, эзорчошон ҳам ҳастай 15-20 намудай 5 сомон ай. Якаша мехаран аллакай 10 сомон, 5 сомонӣ, 5 сомон, 5 сомон. Ҳам духтария, ҳам бачагӣ. Анаҷида ҳаст духтарако 10 сомони аҳамияти чӣ хушрӯчая 10 сомон. Ина ёшам 10 сомон духтарако. Аднатони гулдор бе гул ҳама намудаш ҳаст духтаро 10 сомон. Ин аднатони холишам 10 сомон хебеян духтаро. Ин моделиш боша духтарако 15 сомонӣ. Ҳам духтарияй, ҳам бачагӣ. Ана моделиш ҳаста духтарако 25 сомон, 30 сомон да ҳама ҷо да инҷо боша 20 сомон ай бовар мекунем наваражҷони бодикчаако. Ҳам духтарӣ доран, ҳам бачагӣ 20 сомонӣ. Зиёда аз 15-20 намуд дорад духтарако. Дар ҷаи вариантҳои бо қиматтара качествошон хушрӯтар ҳастай. Иш 25 сомон, 25 сомон анаи расветкои брюкчаш катия? Эзорча. Не эзорчакиш дорад духтарако, ёш 25 сомонӣ. Ана ёрам 25. У 30 сомон, иш 35 сомон. Иш 35 сомон тройка ҳай. Расветка дора, ин расветкош 35 сомон, иш 25 сомон. Иш двойкаи? Двойка. Ирам двойка буда духтарако нигоҳ куненда. 25 сомон расветкош ҳаст духтарию бачагӣ. Иш 40 сомон. Иш 40 сомон духтаро тройка ба фикрам. Тройка. Ин ирам 40 сомон духтарако. Ин агар качествои нағз хоҳед 35 сомон мешуда духтарако. Ҷои апаи Сурайё, подвал 11 дарвоза аз тарафи Чило бозор пеши мағозаи 10 сомона да духтарако. Касе аз 300 сомон зиёд харидорӣ мекунад духтарако. Ани сумкаи 50 сомона туҳфа мешавад. Доставкара аз 200 ё ки аз 300 сомон зиёд харидорӣ кунем, баъд доставка равон мекунад духтаро. хушрӯ и корзинкора бед қафасонак аҷоибот хушрӯ касе барои якум кӯдакаш орзу ҳаваси бисёр дорад метавонед фармоиш кунед, заказ қабул мекунанд духтаро, доставка равон мекунанд. 4 та расветка дорад дар интернет магазино 500 сомона духтаро, дар ҷои апаи Сурайё супер нархо 250 сомонӣ духтаро. Ҳам хушрӯан духтаро 4 та ранг дорад, ҳам духтария ҳам бачагӣ. Сафед дар асл фарқият надорад, духтаро ҳам истифода бурда метавонанд, бачаодам барои якум кӯдако аҷоибот хушрӯ духтарако. Фақат дурнуш холиай, дурушда шумо як курпача ва як болиша мемона. Ин цвеча бинед чиқа хушрӯчай 250 сомон бозори Корвон аз тарафи Чило бозор 11 дарвоза подвал ай духтаро, ҷои апаи Сурайё. Доставка ҳам доранд. Нашоти доставка метавонед дар WhatsApp рӯи экран буда нависен духтарако. Хушрӯгишон да гап надорам. модои нав ҳар рӯз як чизи новинка мебурад духтаро. Ин модели последний корзинко дар ҷои апаи Сурайё ҳай. Гуфтем ки доставка доранд, Instagram доранд, дар публикатсияи аввал роҳнамоӣ када роҳа нишон додагим, метавонем бер аз наздик дида харидорӣ кунем ё ки фармоиштем дар WhatsApp шон. Акои хушрӯ и курпора бинен, аҷоибот фасон. И духтаро бори навай апана овардагиай зиёда аз 10-12 намуд дора. Мо ҳамаша видеода нишон наметием. WhatsApp фурӯшанда да менависем, шумо да отдельно сурат мепартоян. Дар онҷа чи апаи Сурайё?
синтифона духтарако дарунаш синтифон будай суроғара дар аввалин публикация нишон дадем 11 дарвоза подвалда духтаро пеши мағозаи 10 сомонада курпо нақш бовар кунед да ҳама ҷо 100 сомонай да ҷоя пай сурайо 60 сомонай бовар мекунед ҳозир бо як намуд дигашам нишон метем и ду тарафай духтарако ҳар ду тарафшам мультияшка духтарако бачаҳо интересне агар кӯдак хоб надошта боша и курпара пӯшони албатта хоб мекунам мегам як курпа дарум ҳам қахшрувай ака кӯдакода бо чихе интересни чизо дигарай яъне ҳавасманд мешавад ина духтарако сердечка духтаракиш и бо чанд намуди дига дора бо ватсап шуда нависен чунои ки гуфтем сурат мепартиям нархои иёрам 60 сомон духтарако синтифон будай дарунаш аҷоибот хушрӯ подвал духтарако 11 дарвоза аз тарафи чилобозор духтарако тарафи дасти чап тагилесинсо духтарако 60 сомони крупаҳо акои хушрӯ ҳозир гнездоя набор мекунем тройка чай ини крупачашай болишчаш ва курпачаги таш курпачаки таш мегин духтарако рабне чихе хушрӯчай нархошон бовар мекунен 300 сомон будай ҳозир аксия чанд гуфтем 160 сомон кадиам бовар мекунен духтаро и барои карбекам хушрӯай барои дурин калияскам хушрӯай гуда камемонен курпачаш қати курпачак крупа курпачаша мемонен дарожда хушрӯат гарма какай духтаро баъд и расветка дора расветкоша нишон мечен апай сурайо ҷоя пай сурайо ҳай духтарои хушрӯ бозори корвон 11 дарвоза подвал зиёда аз 4-5 расветка дора 160 сомон нархошон духтарако беҳад чизи лозиме хонадам гудакое ки нав таваллуд шудаган аллакай паҳлугардак неста беҳад хушрӯ хонада мемонад гудакоро мепӯшонин руша духтарако 160 сомон бозори корвон аз тарафи чилобозор подвал духтарако таги лесинса тарафи дасти чап публикатсияи аввал дар роҳа роҳнамоӣ кардагим инстаграм ва ватсап шуна мемонам маълумоти бештарро низ аз фурӯшанда мегирем дастафкаам доранд духтаракои хушрӯ хушрӯ бани хели симкачои одноразви ҳастай тройка сета размер дора барои родонброи хулоса барои чизе ки дахтон истифода бурда метонед дар кор мешава ягон ҷо берун ами шаҳр мебуред либосакои кӯдакотон ягон болиштотон ягон читона мегирен беҳад хушрӯи духтарако қариб 15-20 намуд дорам ҷода расветкои дигарша масалан ин паласои ваёшон дигар мешава духтарако ҳама ҷода 90 сомонай да ҷои апай сурайо бошад 60 сомонай духтарако нархошон беҳад дастрас духтаро ака одноразви гуфта як бор истифода бурда бо напартоен духтаро ира чанд қа истифода мебаред то дариданша ака хто медонед хитоиҷон як чизе мебурорам модаки чанд қа истифода мекунем ку ира бинед чихе хушрӯчай хулоса чизи лозимӣ сумкача тройка нархошон 60 сомон ҷои апай сурайо подвал духтарако 11 дарвоза аввалин публикатсияда роҳҳоро хушрӯ роҳнамоӣ карда нишон додагим метонен заказ кунед доставка раво мекунам метонем бин аз наздик дида харидорӣ кунед бодарои азиз барои шумо ва духтарчаотон сумкачаҳои ҳам хушрӯ нишон метиҳем тройка бигем хато намекунем ҷода якта дига термос ва термос чувакмонакам бигем мешавад ина духтарако якум дуюм сеюм и барои оча и барои духтар нархиш да ҳама ҷо 250 350 дар ин мағоза бошад духтарако 200 сомонай бо касе дута мегирое ки либосои детски мехара бо ира як арзон мекунад духтаро ҳозир бо нархи донара гуфтагием духтарако даруношонам беҳад хушрӯат беруношон кисачаош бисёр будай духтарако ира бинем якта чизи калон дора либоси кӯдактона пол ҷо мекунед либоси хонаи очаравак духтарако хонаи очаравак хушрӯ ина бо баржа бучлика монда мешавад духтарако пешдани хеле кисачаакоям дора духтарако я бор пӯшам бинем пуштуш хай пуштаки мешида гирифта пуштакиам гирифта мешида духтарако кифтаки ҳа духтаро банди калта ва дароз дошта баъд духтарако ин иҷеда бо очагиш ҳаст духтаро иам мамихеб бучлика монак дора духтаракои хушрӯ калта дароз карда мешавад метонед кифта моне метонед даста биқапен на пешакошонда кисачаошон ҳаст духтарако нарша гуфтем 200 сомон дута расветкаш монда духтаро ҳозир наличи бо рӯзои наздик расветкош мешада расветкош мешад касе харидори конкретне метонед дар ватсапшон нависед инстаграмшонам авторски мондагим бидуроен духтарако подписатсия кунен дар ватсап заказ қабул мекунам доставка равон мекунам 11 дарвозаи духтаро подвал духтарако пеши мағозаи 10 сомонадаи публикатсияи аввалин монда духтарако мағозаи апара ман роҳнамоӣ карда нишон додагиам марҳамат харидорони муҳтарам сумкачаҳо 200 сомонӣ духтаракои хушрӯ ҳозир мепурсен ё чия ё барои говаровои духтарои шумо бачаҳои шумо духтаро аввало чӣ қақим буд лату латтаҷам ку упаковка салафан буко ихек ухек ҳозир бошад чизои тайёр ҳамаи гудак то 1 сол 1 сол даговора хоб мера ба метонем бипартен дига ҳоҷат ба иро пинҳон кардан нест нархошуна бугум бовар кунед духтаро 30 сомона да ҳама ҷо шумо чанд гуфтед нафар 15 сомона духтаро ҳам духтарӣ дора ҳам бачагиш хак духтари бачаги даговора фарқият намекунад бовари дорам ира бинед чихе хушрӯ чанд духтаро
аҷои бод сиба монак меган духтарако иёра бе ҳар чизи лозимӣ духтарако апай сурайо даставка доран духтарако ҳамин хеле мелечовка ёки куртачакҳои 5 сомонашо мехарен то 200 сомон то 300 сомон харидорӣ накунед даставка роӣ намекунад духтаро чизи мелечовка фоидааш 1 сомон 2 сомон барои 1 сом 2 сом даставка роӣ намекунад вақте ки шумо аз 200-300 сомон зиёд харидорӣ карден плюс туҳфа дорад гуфта будем я сумкаче онҷа харгушак мара нигоҳ дорад духтарако анамо туҳфа шай духтарако хулоса ёрам даставка мекунанд аз 200-300 сомон зиёд харидорӣ кунем барои сиба бе ҳар чизи хушрӯай духтарако гаварара гирдош латош чӣ мекунанд ҳамо тар намешавад хулоса кӯдакдам зарар намекунад духтарако духтаракои хушрӯ бисёриётон барои туҳфа бурдан барои ҷиянотон ҳамсоятон намедонед чӣ барен ёки худтон аз фарзандатон аз родон бировардан мехоҳед ина упаковкачаҳои тайёр ҳоҷат ба як наскичаву ба як калготкича ҷудо харидан нест духтаро анаи комплект духтарако шапкача дорад эзорча дорад перчатки дорад наскича дорад куртача дорад 45 сомон анаи комплект час 70 сомон духтарако шапкачаша бинед чӣ хушрӯча ина наскичош перчаткичош хулоса чанд та чиз дора ирам ҳамашон комплектошон яхелай 70 сомон ани комплектак духтарако фатача барои родонбурорӣ 80 сомон барои туҳфабариам бе ҳадди бад хушрӯя духтарако ира бинед и бодик дошта духтаро 80 сомон эзорча бодикча абадокча ва перчатки духтаро 80 сомон и комплектш боша духтарои хушрӯима 90 сомон ира бинед бовар кунед кӯдакҳои кӯдакишон арусан то духтарако иминой то духтар калон шуданшон арусан ина 90 сомон ира мамихе бодикчаву наскичаву абадокчаву ҳама чӣ дорад ина духтаракои хушрӯ бачагиам дорем ша бачаҳоро хафа намекунем иёрам 80 сомон комплекти бачагишам зиёда аз 6-7 намуд дора ҳамаш набудаида иҷа духтаро бо ватсапшон нависан адени сурат мепартон аз иноям заказ қабул карда даставка равона мекунанд дохили мағоза равшан аст камтар аз мағоза берунтар истодам торихтарай хушрӯ наёмад дар видео сурат пурсед аз ватсапшон ҷои апай сурайёи духтаро иҷа подвал 11 дарвоза суроғара дар публикатсияи аввал хушрӯ нишон додагӣ марҳамат карда биёед кӯдакҳои хушрӯ анаҷада бо ласичо ҳастай қариб 20 намудай кӯдакҳои 3-4 моҳа 5 моҳа сар мешавад то кӯдакҳои 1 солара нархошон 10 сомонай иҷада бо расветкош куда духтаро хела расветка дорад ҷои апай сурайё бозори корвон аз тарафи чило бозор подвал 11 дарвоза духтаро ира биден иқа хушрӯ чанд 10 сомон духтарако кои хушрӯ подписчикои муҳтарам шумо доз ман аҷиларо навор мекунам ду намуд нархи навоҳай оз мегум и духтарако 120 сомонай биёҷа расветкора нишонтен и барои коробка 620 сомон нест духтарако падара чинай хушрӯай некин духтаро барои коробкаш гуфтем 120 сомон нест духтарако барои турецки биданаш 120 сомонай ҳозир ман да шумо нишон метиҳем моли баъд бисёритон мегем ку да дига ҷо рафтем арзон дидем ҳозир арзонакушам ҳаст нишон метиҳем ина ё 120 сомон зиёда аз 6-7 расветка дора ҳамашон ҳуй накунед апаҷон худтон ғалмача ина кабучи осмонӣ барои бачако молочни духтарако розви 120 сомон ана расветка дошта духтаракиш баъд духтарию бачагӣ тоест баъд духтарако ира мекушем даиҷа бо 60 сомонашам ҳаст бори хитой бори гуанжо яъне духтарако ё 60 сомонай ирам зиёда аз 10 ранг дора духтарако ина рангош даиҷа розви дора духтаро зард дора духтарако коричневый дорад бо хали якта дига цвети хали необычный ма ҳама цветоро бо номедонам ина бо кабучи осмонӣ духтарако ино 60 сомон барои упаковкаш гуфтем қимат нест барои ки бори хитояй ё барои упаковкаш гуфтем нест барои турецкем барои 120 сомон 120 сомон 60 сомон кадомеш маъқулай метавонем фармоиш тен заказ қабул мекунам апай сурайё даставка равон мекунам бозори корвон подвал духтарако аз тарафи чило бозор меша подвал духтарако аввал публикатсияда нишон додагим ҷои апай сурайё дар куҷои инстаграм ва ватсап шунам мондагим марҳамат карда даромада фармоиш тен ҳой хушрӯ шумо да болиштакоро навор мекунем барои сарои кӯдако каҷала нашидан ина ё 10 сомоноша духтаро бо чанд намуд дигаш ҳастай ҳамаша видео накардам ҳозир 10 сомон фақат нишон додастем духтарако хушрӯ бонин сердечком ҳаста ям 10 сомон я ира бинен чиқа хушрӯчаи духтарако 10 сомони даставка доран чизои мелечовкара чизои арзонака аз 200 ё 300 сомон зиёд харидорӣ мекунем ба даставка роӣ мекунам и варианто духтарако хушрӯ 15 сомонай диден чанд намуд дора хулоса духтарако 10 сомон 15 сомон ҷои апай сурайё бозори корвон подвал аз тарафи чило бозор 11 дарвоза пеши мағозаи 10 сомона духтаракои хушрӯ ин аст ки чоя бинен ай кӯдаки наваражон то мумкин 1 сола кӯдакора шавад нархошон духтарако 20 сомон гуфтена 20 сомон ай духтаро ира бинен зиёда аз 15 20 30 намудай духтаро да инҷа
ё хулоса 20 сомон. Баъд духтаракони ёш ҳастай 15 сомон айра бинед. Ёш турецки духтаро 15 сомони. Чанд та расветка доранд духтарако. Аҷоибот хушро. Духтаро. Такиш бисёре. Баъд аҷа шапкачо ҳаста духтарако аз 2-3 сомон сар мешад. То 30 сомон ин аст шапкачо. Шапкачо ман то 20 сомон. То 20 сомон аз 2-3 сомон сар мешад. То 20 сомона шапкача доранд духтарако. Лера мегире нафа. 3 сомон. Опте нах 3 сомона, я? 3 сомон де бахшиш духтарако ма 3 сомона наф. Бони хона хай, ҷони амаш, ҷони дадаш, ҷони очаш, ҷони амаш, ҷони блогер наб да ягонта. Ина духтаро. Як дуния шапка. Ё 15 сом, я? Ёш 15 сом де духтарако. Бачаги духтари ёш 10 сомон. Беби чи? 15. Якум рияд 15. Якум рияд. Шефой хона 15 сомони духтарако кудакакой наваражунда. Хайф вибри шапкачам да ҷа бисёрай. Бо WhatsApp шонда нависен шумо да аден сурат партен заказ қабул мекунанд, доставка равон мекунанд. Ҷои ахай Сурайё ҳай духтаро, бозори Корвон аз тараф Тило бозор, подвал 11 дарвоза кати медорен, сразу подвал мефарен аз тарафи дасти чап. Таглесин сода духтаро пеши мағозаи 10 сомонада.